Салом алейкум бинандагони азиз. Канали Раҳим Тиҷӣ. Тайёрӣ ба баҳор. Тайёрӣ ба кишти кори баҳорӣ. Тирамӯз зимин яхта ҷифт кардем, плугмон шикаст. Сварка кардем, турӣ кардем. Тайёрӣ дидестем ки барф оши сразу ба сар кунем. Ин производство Хитоиҷоне. Ҳамира бировардааст, оҳанаш набировардааст. Ай чигун бировардааст ки тез бишкана одамо бихаранд. Ин ами шикаст, сварка кардем, сваркаро нақапид. Гирифтем хидмо ай оҳан биридем, ами чиза тухрӣ кардем, соз кардем на плуг. Ҳозир тиёр мондагӣ барои ҷуфт. Барои ҷуфти баҳорӣ. Ин ай трактор, номаш Зубра, 12 қувваи асп. 12 қувваи асп. Нархиш 17,000 сомонӣ. Хай дугаша қати фарош хидмо переделка кардаги мондагӣ. Дигаш ҳама чизи раднои хидаш. Инайҷа ҷои ручкаи дастӣ, ҷа даст қати заводид мекунӣ. Инай зажиганиш. Инай массаш. Инҷа ҷои аккумуляторш. Инай аробара айдита чӣ соз кардагем. Одамои мотоцикли Урал дошта бошанд. Доштан медонанд. Айдита будкаи мотоцикл. Рамои будкаро снимат кардем. Ароба соз кардагӣ. Аробара ступицаи мотоциклан дар диска, дар баллонои зефира, дар дискои зефира ступицаи мотоцикли Урала сварка кардагӣ. Баллона чапана мондагӣ дар ароба задемиш. Ина гаштест аз баллони Opel Zafira. Покришкаошам камтар хурда шудан, тамом шудагиянд. Покришка овардагим, бояд алиш кунем. Покришкаи зимни овардагим, хай шипошум нестам. Барои ароба соза нормалне. Ароба да мегардад 2-3 соли дига. Бинандагои азиз, канали мо да подписатсия кунед. Насиб боша баҳор шавад, ҷуфт мекунем, баъд сёнка мекунем, мепартоем канал да тамошо кунем. Дар бораи ами трактор, агар ягон вопрос ягон кас дошта боша, марҳамат нависед, ответ медиҳем. Хайр, дар паноҳи Худо. То видеои дигар.